салом бинагуни азиз, ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки боз манзури шумо мегардонем. Акнун мо боз нашри навбатӣ барномаи варзиши қавитанро манзури шумо мегардонем. Инак дар барномаи варзиши қавитан Бозоров Носир Қодирович, сармураббии тими мунтахаби самбои ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи литсензияи дараҷаи байналмилалии класс А, собиқ сардори раёсати варзиши кумитаи кору бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин устоди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, устодро бори дигар ташаккур мегӯем ки таклифи моро пазируфтанд ва дар барномаи варзиши қавитан ширкат мевард. вақте ки пеш аз сар кардани масалан ин ё он тамрин бояд қувваи бадани худро гарм кунем. хушбахтона ман то инҷо қариби 2-3 километр давидам ва омадам бадани худро гарм кардам. омода ҳастам ки ба ин ё он намудҳое ки дар инҷо масалан барои сайқал додани қувваҳои махсус ҳастанд истифода барем. имрӯз ҷавонон вазифаи асосии онҳо дар баробари хуб нағз хондану дар ҷамъият кор кардан дар масалан толорҳои варзишӣ барои сайқал додани саломатӣ ва оммавияти варзиш ва таъмини оммавияти варзиш ва солим гардондани ҷомеа хизмат мекунанд. Ташаккури зиёд устод, яъне аз гуфтаҳои шумо бармеояд ки ҳадаф ин тарғиби тарзи ҳаёти солим, яъне миёни ҷомеа, наврасону ҷавонон аст. Ташаккур. Бинагонид гуфта намонем ки барномаи варзиши қавитан аст шоу аст, ханда, шӯхӣ, ҳаҷв аст, яъне ҳамон маҳорате ки устод доранд, ғайр аз масалан маҳорати касбии варзишиашон имрӯз метавонанд ана ҳамон ҳунарҳое ки паси парда ҳастанд, имрӯз аз шоу барномаи варзиши қавитан устод чӣ кор мекунанд? ба манзури мо мегардонанд. Мегӯям азиз, акнун тамрини аввали шоу барномаи варзиши қавитанро мо шурӯъ мекунем. Моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Носир Бозоров 20 декабри соли 1957 таваллуд шудааст. Мавсуф дорои маълумоти олӣ мебошад. Устоди иттиҳоди шӯравӣ оид ба самбо ва ҷудо, инчунин устоди варзиши ҷумҳурӣ оид ба гӯштини миллӣ, мураббии шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи литсензияи мураббии байналмилалии класс А оид ба ҷудо ва сармураббии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба самбо мебошад. Оиладор, соҳиби 3 фарзанд. خب тамошобини азиз, каме ҳаракат мекунем, чунки дар оғози барнома медонем суд ҳаракат кардан давидан, манам кам дар баданро гарм кардам, лекин ин шоу барнома аст, шӯхӣ аст, ҳазз аст, ҳаракат аст, варзиш аст, зарба аст, усул аст, ҳамаи дар умум тамоми санъату маҳорати варзишро чӣ кор мекунад? дар бар мегирад. Бинагони азиз, акнун тамрини аввали барномаи варзиши қавитан ман ифтихор дорам ки ҳамроҳи устод дар шоу барнома ширкат мекунам, чунки устод таҷрибаи кофӣ доранд ҳам дар самти варзиш ва ҳам дар самти илмҳои дақиқ. ҳаракат карда устод, баъдан масалан буду бозан ҳамун ҳаракатро боз истода мегузарем ба дигар тамрин. рости гап тамрини ин усул ин намуд сода ҳам бошад хеле фоидаовар аст, чунки ба тамоми мушакҳои даст масалан плечо мегем, передплечо мегем, киз мегем ва дигар бисёр фоида дорад. баъд ҳар як варзишгаре ки масалан ба намудҳои умуман ба тамоми намуди машқ мекунад, ин ба қувваи умумии ҷисмонӣ ворид мешавад, бояд ҳамаи мо ина битонем. аллакай бибинем ки ман масалан 2-3 сония 20 сония гузашт, аллакай мондашавии мушакҳоро ҳис мекунам, чунки бисёр як усули содаи хеле фоидаовар мураккаб, яъне бадан пурра гарм мешавад. албатта, яъне ки ҳанамин мушакҳое ки дар масалан дар даст аст, масалан оринҷу дигар ҳастанд, ҳамаш масалан гарм мешавад, яъне ки нагрузка мегиранд. ин барномаи мо сабқат аст, санҷиши чеҳраҳои, яъне санҷиши устувории бадани чеҳраҳои шинохта аст. мо ҳозир як тамрин пешниҳод кардем ба шумо. ба фикри шумо қонеъ кардан ҳамин тамринҳо шуморо? албатта ман оғоз ёфтам, оғози ин тамрин буд. ман фикр мекунам ки беҳтарин анамин усулҳое ки барои гарм кардани бадан аст, аллакай мо шурӯъ кард. бале, як тамрин дигар мо борезин аст. ман медонам ки шумо тӯли чандин сол собиқаи кори устод ногуфта намонад, зиёда аз 45 сол аст ки устод дар ҷодаи ҳам самбо ва ҳам ҷудо куштинги миллии мо масалан чӣ кор мекунанд? Кор ва фаъолият мекунанд. аз ҳамин хотир ин амалҳое ки мо пешниҳод кардем махсусан ба он хотир ҳам санҷиш аст ва ҳам устод худашон чӣ кор мекунанд? Каме маълумот медиҳанд барои куҷо фоида дорад ва чӣ гуна бояд варзишгарони масалан муваффақи тоҷик
тамрин намоянд. Ман ҳамин бале дар ҳақиқат бисёр як сухани хуб гуфтӣ. ҳар як инсоне ки масалан 24 соат масалан як шабонарӯз иборат аст. ҳар як варзишгар дар толор масалан 2 соат ё 2.5 соат тамрин мекунад ва ҳама вақт мехоҳад ки тамрин барои 2 соат 2.5 соат варзишгар ҳеҷ вақт ба қуллаҳои баланд намерасад агар аз болои худ 3-4 соати дигар кор накунад. ва масалан вай имконияти ҳама вақт яъне ки ҳарифе ки масалан ба ӯ масалан тамрин мекунад дар бараш нест. аз ҳамин бисёртар аз намудҳои масалан ки мисли ҳамун ҳариф масалан фоида мерасонад яъне ки резин аст. резин ягона чизе аст ки мо оно масалан дар тамоми шароит дар тамоми ҷо на толор на масалан дар як боғ бошад ё ягон ҷое бошад як ҷои истироҳат бошад мо метавонем амиро масалан ҳамчун ҳарифи вафодор истифода барем. барои ин бисёр як на танҳо барои як даст балки тамоми мушакҳои даста бадану по фоида дорад ва агар боз талаб мекунад ки иҷроиши он хеле дуруст бошад. барои ҳамин бибинед ман як барои масалан сари китф ё ки сари шона ё ки умуман барои ки тамоми усулҳое ки масалан гардиш мекунанд истифода бурда мешаванд. масалан бибин тамоми даста мушакҳошро мекашад. ягон азиз ин ҳам санҷиш аст, бале ҳам маълумоти муфассал аз ҷониби устод аст. чӣ қадаре ки мулоим мегем ки яъне ки кашишаш масалан мулоим бошад суръата зиёд мекунад ва чӣ қадаре ки масалан кашишаш сахт бошад яъне қувваро зиёд мекунад. барои бибин ки дар як резин мо чанд қувваи масалан чандирира истифода бурда метавонем. вале қувваи чандирӣ ба ҳама маълум аст ки қувваҳое ки дар зери таъсири як чанд қувва як иҷро мешавад як амал иҷро мешавад қувваҳои чандирӣ. масалан дар вақти иҷро кардани ҳамин масалан усули ман пӯш мекунам мекунам дар инҷо қувваи чандирӣ қувваи даст қувваи миён қувваи по кашиши даст як қувваи чандириро ташкил кард ки ин ниҳоят хуб аст. дар мавриди иҷро кардани дар сатҳи баланд иҷро накардани анамин усул агар мо хатоиро чӣ бибинем яъне ки ҳамун мушакҳои бадане ки дар бадани инсон ҳастанд яъне ки сари вақт баробар фаъолияти худшона иҷро намекунанд яъне нагрузка ба по мешавад ё ки масалан ба даст мешавад. масалан бибинед як агар мо ҳамамон иттифоқ бошем як чиза масалан баланд бардорем чӣ хел осон аст. анакнун устод як маротибаи дигар бисёр олӣ буд тарзи масалан пешниҳоди шумо. ин ман фикр мекунам ки барои ҳар як варзишгар тарзи масалан омодашавиашон ба масалан мусобиқаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ арсаи ҷаҳонӣ ҳамин аст. яъне баъзе усулҳое дорад ки масалан мекашем ин тараф ин барои техника ва реаксия пасечка уман мегардем тамоми як чӣ хел бигӯм як ҳарифи вафодорӣ шудааст. барои нафароне ки вазни зиёдатӣ доранд як тамрини оддӣ ва ҳам мураккаб аст ки метавонанд нафароне ки вазни зиёдатӣ доранд чикор кунанд. мисоле ки устод пешниҳод кардан оҳиста ҳамин хел бале ба боло дастҳоро бартофта масалан ба самтҳо бисёр қулай аст. акнун устод як хоҳиши дигар анамин тамрини мо як бори дигар ҳамчун масалан сабқа шумо пешниҳод мекунед якум бандро дуюм омада тез мо каме суръати шуморо гарчанде ки шумо масалан синсолатон ба ана ҳамун яъне аз меъёри варзишие ки масалан дар мусобиқаҳо баромад мекунанд каме гузаштааст, лекин шумо ҳоло ҳам ҷавон ҳастед. вақт баргарданда нест. агар баргарданда мешуд ман бо аз сари нав масалан тамрин аз анамун нуқтаи аввалин сар мекардам. афсӯс сад афсӯс бо ҳамаи бо нигоҳ накарда шукрона мекунам ки ман дар як шабонарӯз масалан дар як рӯз 2 маротиба тамрин месозам ва дар баробари тамрин сохтанам яъне ки тарбия ва насли наврас дорам. тамошобини азиз, дар ҷарони барнома мо бояд тамрини дуюмро иҷро кунем, лекин устод ҳозир мо чӣ тавре ки шумо мебинед дар болои татамин аст, гилеми варзишӣ аст. бинед аз рӯи одоб эҳтиром устод пойафзоли варзиширо берун кардан ва болои гилем бардоштан. ман ин корро мекунам.
як тараф мегузорем. Ҳозир якчанд муфассал кӯтоҳ тавсия аз ҷониби устод доир ба ҳаракатҳои гӯштини миллии самбо ва ҷудо. ҳар як намуд барои нигоҳ доштани саломати худ яъне ки страховка мегӯем, яъне ки нигоҳ доштани аз дард нигоҳ доштани узвҳои бадани худ мебошад. барои ҳамин модоме ки масалан гӯштин бо якдигар қуввоз мекунанд ва бо якдигар яъне ки мепартоянд ба замин, масалан бояд ҳатман ӯ страховкаи худшро дошта бошад. Набоша агар масалан агар ман 70 кило бошам, вақте ки аз замин аз осмон масалан аз баландӣ вай медам қариб 200 300 400 кило мешавад. барои ҳатман ман бояд страховкаи худро дошта бошам. Масалан гӯштингиро масалан мегӯянд ки барсовушки кӯрок ё ки барсовушки ба истилоҳ барсовский страховка. барои ҳамин ҳарчи масалан тезтар иҷро кунӣ ва масалан зарбаи даст ба замин бошад, масалан яъне ки ҳамон вазн ба даст равона мешавад ва дард ёфтани худро ҳис намекунад. нигоҳ кун. ҳама вақт нигоҳ кун. мо чӣ дар тарсидем. агар ман даст мамонам, шояд ки дастам шиканад. ё ки масалан агар даста намонам, шояд ки масалан дохили бадан масалан ҷигари шиши дил масалан осеб бинад. нигоҳ кун. рафтеса замин нигоҳ кун. ягон узви бадани ман замин нарасид. ман страховка. ё ки мо роҳ дар рафтесем ки яки масалан на танҳо гӯштинги. Масалан на я нақш мебозим, ам хиёмадем ки ман буду афтидем, ам ки бале, боде масалан нигоҳ кунед. ина дастат лад хурд, диде? вақте ки мемони под мелишпа. нигоҳ. бигзор даст осеб бинаду, лекин узвҳои бадан масалан шиш, гурда, талха, ҷигар масалан раҳо меёбад. ина рафтем. ё ки ин тараф. ҳама инҳо барои страховкаи бадан. ё ин ки рафтесе ки як бора ҳами чико мекунанд? чико мекунӣ? боз як борига иҷро мекунам. бидӣ ин аст. ё ин ки дар вақти ғалтидан вақте ки меғалтӣ масалан брасокет мекунӣ, бо чико кунӣ? ина устод, ман аз медонед чӣ фикр кардам? Ман гуфтам ки тамрини дуюм ҳамроҳи шумо каме масалан ака гуфтам ки як ба исто сухбат кам мегӯям гӯштин гирам гуфтам ҳунари устодонӣ ки ман тамоман и амалро нишон додед шумо. не инҳо барои страховка мегӯем, барои нигоҳ доштани узвҳои дохилии бадан аст. маҳорати касбиятонро ҳозир нишон додед. Мо медонем, мардум халқ ҳама ба хубӣ медонанд. боз ягон ҳунарҳои паси пардагӣ доред, масалан ҳунармандӣ, актёрӣ, масалан ягон ҷо масалан устогӣ, ҳунарҳои мардумии худамон масалан. азбаски варзишгар сулҳои толонӣ варзишгар ҳастем ва дар тамринҳо хеле масалан қуввои зиёд сарф мекунем ва эҳтиёҷ ба ғизоҳои масалан ғизои чияшон баланд, масалан калорияшон баланд дорем. ман касби пухтанро хеле дӯст медорам. чунки ҳар як варзишгар масалан баъди тамрин ки масалан чӣ қадаре ки масалан ғизо дошт дар баданаш қувваи зиёд сарф мекунад ва он мисол ғизое ки хӯрдааст он ҳал мешавад ва талабот ба ғизои иловагӣ мешавад. барои ҳамин мо масалан зиёда 40 сол бо ҳамин ҷавонону наврасон сари кор дорам ва дар тамоми мусобиқаҳои байналмилалӣ ва инчунин дар тамоми ҷамъомадҳои машқии варзишӣ дар Кӯҳистон ки ман зиёда аз 10-12 сол пай дар пай дар кӯҳҳои шаҳристон будам ки дар он ҷо масалан зиёда аз 30-40 писарбача дар онҷо тамрин мекарданд ва масалан мо ҳам баъди ба анҷом расондани масалан ҷамъбасти анамун тамринҳо як дастархон меоростем ва хӯрокҳои ғизоӣ масалан шашли ки масалан танӯриву оши палову дигар умуман хулоса гӯям беғарз аз ҳамун манту ки масалан кораш хеле зиёд асту масалан хамир мемолӣ хамира вай мекунӣ тунук мекунӣ вай истифода мебарӣ мушкилтар аст. аз ҳамин хотир устод ҳозир чӣ кор мекунем? хуб гуфтед, лекин ман фикр мекунам ки шумо
ранги мисле ки дар ҳамроҳи Ван Дам ва Чак Норрис масалан Сильвестр Сталлоне актёрҳои новиқаҳои кинои Голливуд нақш бозидаед. Ҳамин хел ҳаракат кардед ки ҳоло ҳам ҷавон ҳастед. Як маротибан ҳамон усулҳои ки ба худ хос медоред ҳамроҳи ман чӣ кор мекунед? Як бор хубозмоӣ мекунем. Хай ман чунки шумо устод ҳастед, мо шогирдои шумо ҳастем. Мо кам-кам масофа мегирем ки ягон зарбаи нобаҳангом пайдо нашавад. рости гап дар гӯштин масалан омӯзиши гӯштин як баҳрест ки ҳадду канор надорад. вақте ки мо дар тамринҳо баъзе кӯҳансолҳо меянд мешинанд аз мо калонтар мегуфтанд дар онҷо усулҳои сари севҷӣ буд, алӯки дурун буд, базму бозӣ буд, вобаста ба замон буд. анамо базми бозишона мо мехоҳем дар давраи масалан пеш вақте ки дар майдон даъват мекарданд паҳлавона масалан бо чакмани зебои худ ма масалан устод Сикандаршоҳ Раҳматуллоев ки Алики Сикандарӣ меган бо номаш ҳастай вақте ки дар майдон медаромад аз гӯштини ӯ не аз ҳаракатҳои зебои ӯ кайфият доштанд. масалан вақте ки медошт мепӯшид масалан мекард аз инҷо мекарда баъд ана гирди тата ана михали медавида аямису омада баъд ана михалкада меомад ки масалан тамошобин як кайфияти худро медод. масалан оси бошад меган ки рафта як 10-15 минут 20 минут бадана гарм кӣ бибин барои бадана гарм кардан аллакай ӯ дар майдон ки медаромадан бо рақсаш медаромад бозӣ мекард айсу мерафт бо як қаб мезад як чангол мезад бо мерафт нигоҳ карда ин маънои онро надошт. ин бисёр мазмуни ба худ хос дошт. яъне ки бибин бадани худа гарм мекард дар дохил бо рақсу бозӣ яъне ки тарсу ваҳма аз худ дур мекард ва нобоварира масалан аз худ дур мекард яъне боварӣ ба худ пурра дошт. дар мо мегӯянд ки пеш аз он ки масалан ғолиб биброи аз болои ҳариф пеш аз ӯ аз болои худат ғолиб бибро яъне ки дидилагӣ нобоварӣ тарс ваҳма аз худат дур мекунӣ баъд ту мешавӣ соҳиби баъд анакун метавонӣ ба ӯ возмоӣ кунӣ. Sulit hasil sekali. Yo yang ki belum dorong itu berapa kena. Iyak. Ini tu usul hoi sari sejin itu. Oh usul dorong itu yang sari sejin itu ya. Usul hoi. нуқтаи асосӣ пас ин ҳамин рақс будааст. рақси зебои варзишӣ. бале аҳсан суд рақс бо ҳамон одаме мекунад ки чолок аст. одами танбал сус ҳаракат дар рақс ҳам ҳамон зебогиша ишона медиҳад. шумо метавонед ҳозир ҳамон як лаҳзаи масалан ман фикр мекунам ки бобоҳои мо чанд намуд рақс мекарданд. якеш масалан ана ин хел буд ягон намудаша нишон диҳед ки ҳозир мо ана ҳам дар барнома таҷассум гардад барои ҳама барои ҳам варзишгаро ин хел аст ки боз чӣ кор чӣ хел рақсҳо мекардам рақс масалан мо ки варзишгар ҳастем рақсҳои мо шояд ки характери варзишӣ дошта бошад. пеш ман фаҳмида будам ки бо масалан уқоб бо як нишонаҳои масалан оҳу шеру палангу масалан гург ҳамхел як нишона карда ҳамхел як ба воҳима карда 10 нафар дигар аз қафояш масалан таблак задаву доира зада ҳамхел меомад масалан ки пешинои миллии тоҷикӣ мегзарад ба хотири анамун ҳаракатҳои зебо рақсиш ду марди кӯҳансола гӯштин меандозанд ва аз ҳамун фотиҳа мегиранд ва кори худро сар мекунанд. инам як лаҳзаи сабқати санҷиши сури бадани чеҳраи шинохта аст ки устоди мо дар барномаи ба мо ширкат меварзанд аллакай тамрин шуд як маҳорат нишон доданд. бинагуни азиз мегузарем акнун ба тамрини сеюми барномаи варзиши қавитан. шабакаи моро тарк накунед. лаҳзаҳои ҷолиб ва амалҳои ҷолиб моро дар пеш интизор аст. бо мо бошед.
тамрини ки сеюме ки мо якҷоро ҳамроҳи устод иҷро мекунем анами хел штангаро мебинед ҳозир ман вазнҳоро зам мекунам мегузорам устод як 10-12 маротиба иҷро мекунанд баъдан пойҳояшонро масалан мисли пресс барои ишкам иҷро мекунанд баъди хистан сеюм яъне амал ин макивар мегӯям ба исло дастпӯшҳоро ман ба дастам мегирам ане қувваи пойҳои устодро чӣ кор мекунем месанҷем яъне зарба бо пойҳо ба ана ҳамин макивар як бор устод ба пойи рост мезананд бале хуб устод ҷудо самбис ҳастанд бале каме амалҳои дасту пойҳоро низ санҷидан мумкин аст хуб омода ҳастед устод меравем устод бале бале як ду бале се чор панҷ шаш мушкил нест ба фикрам бале ҳашт даҳ бас аст устод ана ҳамин ҳолат меистам шумо амиро дошта пойҳоро бале ҳардуяшро часпонда бале бале ман медорам ман худам медорам шумо бале аҳсан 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 фикр мекунам бас аст устод мегузорем аҳсан мехезем устод бале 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 ҳатман акнун аз ин тараф устод омода ҳастед яъне бо пой беҳтарин беҳтарин бале пойи чап устод беҳтарин беҳтарин устод самбис ҳастанд ба истилоҳ яъне гӯштини милли самбо ва ҷудо маҳорати хуб доранд пойҳояшон низ дар иҷрои беҳтарин будааст литсензия масалан класс А ки на ба ҳар кас муяссар мегардад инро шумо дар куҷо ба даст овардед ба кадом васила масалан имтиҳон буд 16 сол ман сармурабби дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ои бадзудо будам ва дар баробари ин бо дастгирии кумитаи миллии олимпии ҷумҳурии тоҷикистон ман ба муддати 3 моҳ ба академияи варзиш дар шаҳри венгрия хондам чизҳое ки дар он ҷо омӯхтам дар таърихи чандсолаи варзиш ман наомӯхта будам ва надида будам хушбахтона дар он ҷо ман бо муваффақият ҳамон курсро ба анҷом расондам ва ба ватан баргаштам ва аз нав гӯё масалан ҳаракатҳои масалан дзюдоро ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон яъне ки сар кардам муддати чанд вақт азбас ки мо дар он ҷо исро кардем мо дар осиё зиндагӣ мекунем рӯйхати мо дар федератсияи байналмилалӣ буд ва дар он ҷо моро даъват ба давлати сурия карданд дар сурия имтиҳон супоридем сазовори литсензияи дараҷаи байналмилалии класс А сазовор шудам ки ман ифтихор мекунам ки имрӯз ман дар баробари масалан дигар дипломҳои масалан доштан литсензияи дараҷаи байналмилалии класс А дорам акнун тамошобини азиз анамун идомаи тамринро мо ҳамроҳи устод як бори дигар такрор мекунем шумо ҳамроҳи мо бошед устод ман каме вазнро зам мекунам боз вазнитар мекунам шумо беташвиш бошед меравем устод як ду се чор панҷ шаш ҳафт ҳашт нӯҳ даҳ шуд 200 шуд анакун ҳамон амалро иҷро мекунем боз пойҳоро бале ман худам медорам шумо беташвиш бошед меравем бале бале меравем меравем бале бале фикр мекунам бас аст аҳсан ҳозир пойҳоро як бор дигар месанҷем устод пойҳоро мудо ҳастед меравем аҳсан аҳсан устод яъне бо даст устод бо даст раҳмат ташаккури зиёд ташаккур
тамошобини азиз, бори дигар сипосгузор ҳастем аз устод ки дар барномаи мо ширкат варзиданд. Ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ва тасмим дорем ки дигар шахсият ва чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ ки мехоҳанд дар шоу барнома ширкат варзанд, мо онҳоро хуб мепазирем ва барномаҳои ҷолибро бо онҳо бо тамринҳои ҷолиб мегузаронем. Аз ҳамин хотир устод ба мо маҳорати касбии варзишиашонро нишон доданд дар болои гилеми варзишӣ, яъне татамин ба истилоҳ. Мо аллакай бархурдор шудем ки ҳоло ҳам устод ҳамун форма мегӯянд ба истилоҳ формаи варзишие ки пеш доштан ҳоло ҳам устувор ҳастанд, қавӣ ҳастанд ва мисли ҷавони 30-35, 20-25 сола метавонанд як бори дигар дар болои гилем баромада чикор кунанд? Сабқат кунанд. Ташаккури зиёд. Бинагони азиз, акнун барномаи варзиши қавитанро мо ба анҷом мерасонем. Агар дар охир устод ягон таманниёт, гуфтор дошта бошанд баҳри ҳамватанони мо. миннатдории худро барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавият гардондани варзиш ба шабакаи варзиш миннатдории худро баён мекунам ки имрӯз онҳо дар баробари дигар корҳои масалан тарғибу ташвиқ тавонистанд таъмин бо анамин тарғибу ташвиқи худ имрӯз дар ҷумҳурӣ таъмини оммавият ва нигоҳ доштани саломатии ҷомеаро нигоҳ доштанд. ман боварӣ комил дорам ки имрӯз ин иқдоме ки роҳбарияти шабакаи варзиш пеша гирифтааст боиси боз ҳам пайдо гаштани анамун чеҳраҳои нав ки имрӯз анамун нафарони солдидаву кордидаро дар анамун телевизион мебинанд фикр мекунам як илҳом, як боварӣ ба худ ва як меҳру муҳаббат ба ватани миллат пайдо мегардад. Албатта шумо нафарони солдида ва кордида гуфтед. Мас ҳамин таҷрибаҳои шумо аст ки имрӯз ҷавонони мо дарс меомӯзанд. Масалан Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Тимур Раҳимов. Ман фикр мекунам ки инҳо ҳам шогирдои шумо ҳам аз тавсияву аз ҳамон таълиму тарбие ки шумо доштед ва то ба ҳол дарс мегӯед, муваффақияти онҳо аз ҳамин дарсҳо ва тарбияҳои таълими шумо ҳастанд. Акнун мо як тӯҳфаи хурдакак дорем устод. тӯҳфаи хурдака ки мо аз марказҳои савдои ёвар аст. Дар охири барнома мо иқдом мекунем. Марҳамат, ин ба шумо аст. Ташаккури зиёд. ёвари мо дар зиндагӣ аст. Аз ҳамин хотир ба шумо тақдим гардид ва таманниёти мо ҳамин аст ки шумо ҳамеша тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. Хайр, то барномаҳои дигари шоу барномаи варзиши қавитан